ассалому алайкум ҳамкорони азиз, субҳи зебои ҳама ба хайр бошад. ҳама киса созаи хубен. ҳамкорони азиз, ман хостам имрӯз камтар дар бораи мехе маълумот диҳам. Худам гирифтани истифода бурдозиам. Зинаки ҳалол дорад, ман мехе китобча дорад, ин оригинал бо дили пур гирифта истифода беритон. ин ҳамкоро барое ки касалое ки қанд, витилиго, асабонӣ, аллергия, беҳаҷҷази нағз бо ҳама дард ин даво дорад. Якумаш ин ки худованд, дуюм ҳамин сабаб мешуду чанд нафар одамо аз пушти ҳамин фарзанддор шудан. ин дар даруни коробка 5-таги 10 коробка дорад. ҳар як коробкачаш дарунаш 6таги стикча дорад. нақи стикча ҳаст. обши ҳама 60 стик мешад. манамин барои як пагорӯз мехӯрид як стикша, дуюм стикша бегоҳӣ мехӯрид. барои як нафар одам ин як моҳ як курс лечени мешад. ана худаш ҷошкар мондагӣ ҳам ту мекушоиду. хоҳед об барлашкар мехӯрид, нахоҳед ҳам тушба. ман ин дуюм коробкачаш ман имрӯз сар мекунам. беҳтарин чиз тавсия метиҳам гиритон, истифода беритон, результатиша бенитон. худованд ҳар яктаи мо ба илоҳим шифо диҳад.